касб, ҳунар ва ё истеъдоде ки мо дорем ва агар пирӯзӣ мехоҳем, бояд дар касби интихобнамудаи худ устувор бошем. аз ҳама муҳим ба худ бовар доштан аст. дуруд ба шумо бинандаи гироми қадр. барномаи навбатии хушнамо аст манзури шумо. имрӯз бошад меҳмони мо ҳастанд Муқаддаси Илҳомҷон ки ҳамагӣ дар синфи нуҳум таҳсил мекунад ва чанд маротиба аллакай чемпиони Тоҷикистон аз намуди варзиши муҳорибаҳои омехта ва ё ин ки унифайти ғайрикасбӣ мебошад. салом алейкум Муқаддас, хуш омадед ба барномаи хушнамо. Хуш бошед. Муқаддаси Илҳомҷон 1 январи соли 2006 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. аз соли 2015 инҷониб ба намудҳои варзиши карате, ушу, муҳорибаҳои танбатан ва ё унифайти ғайрикасбӣ ва гӯштини тарзи озод машғул мебошад. дар ин муддат Муқаддас дар бисёр муҳорибаҳо рақобат намуда сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. Муқаддаси Илҳомҷон дар аксари муҳорибаҳо дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ пирӯзиро ба даст оварда бо медалу ифтихорномаҳо ва мукофотҳои арзишманд қадрдонӣ шудааст. 23 апрели соли 2018 дар чемпионати Осиё ки дар Қазоқистон баргузор гардид, аз намуди варзиши гӯштини тарзи озод қувваозмоӣ намуда сазовори ҷойи аввал гаштааст. соли 2019 дар мусобиқаи кушод ки дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардида буд, дар он низ аз намуди гӯштини тарзи озод ширкат варзида ҷои дуюмро ишғол намуд. Муқаддаси Илҳомҷон аз намуди варзиши унифайти ғайрикасбӣ дар Туркия, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон низ иштирок намуда даст боло гаштааст. айни замон дар мактаби миёнаи умумии рақами 30 ноҳияи Фирдавсӣ дар синфи нуҳум таҳсил мекунад. Муқаддас, ба варзиш машғул шудани шумо чӣ гуна оғоз ёфт? Яъне бо тавсияе ки шумо бори аввал ба толори варзишӣ рафтеду ба ана ҳамин намуди варзиш тамринро оғоз кардед. Марҳамат. Ман хурдсол будам ва шавқ ба варзиш доштам ва фақат ба модарам мегуфтам ки маро ба варзишгоҳ барад. ва вақте ки ман ба синфи дуюм қадам гузоштам, модарам маро ба маҷмӯаи тағоям, яъне Назаров Суҳроб дар намуди варзиши карате киёкушинкай гузошт. ман дар он ҷо тӯли 3 сол машқ кардам ва баъд аз тӯли 3 сол ба назди муаллимаҷони азизам Матлуба Каримова ва устоди азизам Сабур Каримов омадам ва онҳо маро ба хушҳолӣ пешвоз гирифтанд ва ман то алон дар ин маҷмӯаи варзишӣ машқ ва тамрин мекунам. нахуст баромади шумо кай ва дар кадом толор буд ва мегуфтед ки шумо дар ин нахуст рақобати худ ғолиб омадед ё на? ман баъд аз 1 моҳи тамринам ба давлати Қирғизистон сафарбар шудам ва дар он ҷо якум рақиби ман аз шаҳри Русия буд ки ман ӯро мағлуб кардам ва дуюм рақиби ман ин аз шаҳри Бишкек буд ки ӯ маро мағлуб кард ва сеюм рақиби ман низ аз Бишкек буд ки вай писар буд ва ман ӯро мағлуб кардам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. ман хеле аз ин хурсанд шудам, чунки ман ҳоло 1 моҳ фақат машқ мекардам ва бо дастоварди баланд, яъне бо ҷоизаи дуюм ба Душанбе омадам. Яъне ки мақоми дуюмро ишғол кардеду ба Тоҷикистон баргаштед. Ташаккури зиёд беҳтаре, аммо барои чӣ маҳз 1 моҳ? Ё ин ки таҷрибаи шумо кофӣ буд аллакай то яъне ки шуморо ба ҳамин мусобиқаи яъне берун аз ҷумҳурӣ сафарбар намуданд? агар шахс завқ дошта бошад, метавонад ки ҳатто дар 1 ҳафта низ рақибашро шикаст диҳад. ин яъне ки аз худи варзигар вобастагӣ дорад? Бале. боз дар кадом мусобиқаҳо ширкат варзед ба ғайр аз он? ман дар чемпионати кушоди давлати Туркия ки дар шаҳри Истанбул баргузор гардида буд, дар он ҷо низ иштирок кардам ва сазовори ҷоизаи дуюм гаштам. ана ҳамин машқу тамрин дар толори варзишӣ ва ё ин ки баромад дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳуриявӣ ба таҳсили шумо халал ворид наметавонад? не, ҳамаи муаллимагон медонанд ки ман ба варзиш машғул ҳастам ва маҳз директори муассисаи мо ба ман хеле аҳсан мехонад ки ман ба чунин варзиш машғул ҳастам ва номбардори муассисаи худ ҳастам. беҳтарин, яъне ки онҳо низ аз ҳамин пирӯзиҳо ва муваффақиятҳои шумо ифтихор мекунанд. Бале. вақте ки шумо роҳ вардед ба варзиш, яъне ки падару модари шумо зиддият набуданд ё буд нафаре миёни онҳо ки намехостанд шумо ба ҳамин намуди варзиш машғул шавед? аввал падарам намехост ва баъд аз муддати 1 сол падарам оҳиста
розӣ шуд ба тамрин кардани ман ва рӯзе ки ман ба варзишгоҳ намерафтам, падарам маро сарзаниш мекард ки чаро ба варзишгоҳ намеравӣ. яъне аввал худ розӣ набуданд, пас аз оне ки ин призиҳоро дидан ки шумо дар ҳақиқат аз удаи ҳамин намуди варзиш мебароеду чунин медалу мукофотҳо ба даст овардед, худ аллакай розигӣ медоданд, дуруст? бале. чун барномаи хушнамо фароғатӣ аст, аз ин хотир барои болидарӯҳии шумо ва бинандагони азиз дар ин қисмати барнома мо ба шумо як бозӣ пешниҳод мекунем ва ин бозӣ зеҳнӣ аст. шояд ки шумо аз удаи он баромада тавонед. дар ин ҷо акси 6 тан аз нафароне ҳаст ки дар касбиятҳои гуногун муваффақ гаштанд, яъне касбҳои гуногунро дороанд ва ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар ҷаҳон шинохта ва маъруф ҳастанд. исми онҳо бошад дар ин қоғазчаҳо навишта шудааст. шумо бояд исми ҳар яки онҳоро ёфта зери аксашон гузоред, пас сон бигӯед ки онҳо киҳо ҳастанд ва шумо онҳоро мешиносед ё на. хуб муқаддас бону, мебинем ки шумо исми онҳоро ҳарчи зудтар аллакай пайдо кардед. биёед акнун бигӯед ки онҳо киҳо ҳастанд ва кадом касбиятҳоро доро ҳастанд. умари хаём шоир ва нависанда олӣ мебошад, ритик рошан ҳунарманди ҳиндустон, ирина шейк модельери машҳур, николай басков операсаро, зебо аминзода яке аз раққосони машҳури Тоҷикистон, Самон Маҳмадбеков яке аз гӯштингирони беҳтарини Тоҷикистон. яъне чанде пеш онҳо боз дар як чорабини бонуфузи ҷаҳонӣ низ ширкат варзида, яъне мақоми намоёнро ишғол карданд. тамошобинони азиз, идомаи барномаи хушнамо аст ва меҳмони мо ҳастанд қаҳрамони Тоҷикистон дар намуди варзиши муҳорибаҳои омехта ё ин ки унифайти ғайрикасбӣ Муқаддаси Илҳомҷон. Муқаддас, шумо тӯли чанд сол мешавад ки ба ин навъи варзиш машғул ҳастед? ман тӯли 9 сол мешавад ки ба ин навъи варзиш машғул ҳастам ва мехоҳам боз дар оянда ин намуди варзишро идома диҳам. шумо гуфтед ки аксаран дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзидаед. мусобиқаи дигаре ки шумо дар Қазоқистон гуфтед доир гашт, дар он ҷо ниш иштирок доштед ва сазовори ҷои намоён гаштед. рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд ки шумо онҳоро шикаст додеду яъне як ҷои намоёнро сазовор гаштед? марҳамат. дар ин мусобиқае ки дар давлати Қазоқистон шуда гузашт, бисёре аз давлатҳо иштирок мекарданд ки якумин рақиби ман аз давлати Русия буд ки ман ӯро шикаст додам ва дуюмин рақиби ман ин аз давлати Қирғизистон буд ки ӯро низ шикаст додам ва сеюмин рақиби ман ин аз Тоҷикистон буд ки ӯро низ шикаст додам ва дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам ва бо медали якум, бо медали тилло ба ватани азизамон Тоҷикистон баргаштам. озмунҳои дигаре ки ҳамеша дар хотираи шумо ҳастанду шумо аз хотир намебароед, кадом буд? ин дар шаҳри Қазоқистон шуда гузашта буд ки хеле ба мо хуш гузашт ва медалаш бошад, дар ин ҷо низ ҳузур дорад, дуюмин медал мебошад ва ин кубокаш. ин кадом мусобиқа буд? ин аз намуди карате киёкушинкай буд ки ман дар ин сазовори ҷои сеюм гаштам. беҳтарин. аммо маълум мешавад ки шумо ба ғайр аз унифайти ғайрикасбӣ дар дигар намуди варзишҳо низ рақобат мекунед, дуруст? бале. ин ҳама медалҳое ки мебинем яъне гуногун ҳастанд? бале. метавонед номбар кунед ки кадомаш аз кадом намуди варзиш аст ва кадомаш аз кадом намуди варзиш? медале ки дар якум истодааст аз карате киёкушинкай, дуюмгинаш аз карате киёкушинкай, сеюмаш аз унифайт, чорумашам аз унифайт, панҷумаш аз гӯштинги тарзи озод, шашумаш аз унифайт. яъне боқии дигарон бошад аз унифайти ғайрикасбӣ, дуруст? беҳтарин. рақибе ки шикаст додани он барои шумо хеле душвор буд, аз кадом давлат буд? аз Қазоқистон албатта. рақиби ман аз рақиби бо қуввати ман ин аз давлати Қазоқистон буд ки хеле шикаст додани он барои ман душвор буд. чаро бузургҷуса буд ё ин ки солаш аз шумо калон буд ё ин ки пуртаҷриба буд? буд. ҳамсол будед? ҳамсолаш аз ман 1-2 сол фарқ мекарду, ҳам пуртаҷрибатар аз ман буд. вале ба ҳар ҳол шумо шикаст додед? бале. тамошобинони азиз, идомаи барномаи хушнамо аст ва бори дигар шуморо ёдрас мекунем ки меҳмони мо ҳастанд чемпиони чанкаратаи Тоҷикистон аз намуди варзиши муҳорибаҳои омехта ё ин ки унифайти ғайрикасбӣ Муқаддаси Илҳомҷон. Муқаддас, дар ин қисмати барнома бошад мо ба шумо боз як қатор суолҳо ва
дархостҳои дигарро пешниҳод мекунем ки маҳз ба шумо ва касбияти шумо тааллуқ доранд ва шумо ба ин суолҳо метавонед дақиқ, дуруст ва кӯтоҳ посух гардонед. Агар омода бошед, суоли аввалро пешниҳод мекунам. Аз ин се намуди варзише ки шумо тамрин кардед, ба фикри шумо омӯхтани кадоме аз онҳо барои шумо осонтар буд? унифайти ғайрикасбӣ. сабаби тарки намуди варзиши карате ва гузариши шумо ба унифайти ғайрикасбӣ дар чӣ буд? аз сабаби оне ки дар варзишгоҳ ғайр аз ман дигар духтар набуд ва ман баъд аз як моҳ ба маҷмӯаи варзишӣ ба назди муаллимаи Матлуба Каримова рафтам. Яъне сабабе ки аз тарки карате, варзиши карате ҳамин буд ки дар толори варзишӣ ба ғайри шумо дигар духтарон набуданд, тамрин намекарданд. Дар чанд мусобиқот мағлуб шудед? дақиқ намедонам, вале ҳастанд ҳамин гуна. вақте ки ба майдони набард мебароед, тарс дар вуҷудатон пайдо мешавад? Не. мухлиси кадоме аз ин се ҳунарпешаи ҷаҳон ҳастед? Жан-Клод Ван Дам, Стивен Сигал ва Ҷеки Чан. барои чӣ шумо маҳз ан ҳамин унифайти ғайрикасбиро интихоб кардед? чунки ба ман муаллимаам хеле писанд аст ва намехоҳам ки аз муаллимаам ҷудо шавам ва мехоҳам то ба охир бо ҳамроҳии муаллимаам ин намуди варзишро идома диҳам. агар шумо ба машқ наоед ё ин ки дер кунед, муаллимаи шумо, мураббии шумо сарзаниш мекунанд? бале, маро сарзаниш мекунад ва рӯзе ки ман агар ба тамрингоҳ наравам, муаллима ба модарам занг мезанад ва мегӯяд ки муқаддас чаро дар тамрингоҳ нест. дар ҳамин касби унифайти ғайрикасбӣ барои шумо кадом буд? барои ман ин унифайти ғайрикасбӣ ягон мушкилӣ надошт ва ҳастанд дар маҷмӯа шахсоне ки мегӯянд ки ин усул душвор аст ва инаш нест. яъне ҳамин гуна ҳаст, вале ба шумо ин чиз душворӣ надорад, дуруст? Не, барои ман душвор надорад. барои шумо пул муҳим аст ё ин ки сухани хуб? сухани хуб. ин буд чанд суоле ки мо пешниҳоди шумо намудем ва посухҳои шуморо низ гирифтем. Ташаккур ба шумо. феълан шумо боз ба ягон мусобиқаи дигар омодагӣ мебинед? бале, дар моҳи декабр мо бояд ба давлати Қазоқистон сафарбар шавем ва ҳамаи тайёрии мо ба ин мусобиқа аст. дар ду намуди варзиш тамрин кардан душворӣ надорад ё ин ки ҳар ду бо якдигар шабеҳ ҳастанд? ин ду намуди варзиш ҳар ду ба ҳамдигар шабеҳ ҳастанд. фақат дар унифайт дар сар низ мезанӣ, вале дар пинчак силат фақат барои кӯдакон дар сар намезанӣ ва бузургтарон бошанд дар сар низ мезананд. муқаддас, мо дар бораи ан ҳамон дастовардҳои шумо аз намуди варзиши унифайти ғайрикасбӣ ва ё дигар варзишҳое ки шумо тамрин мекунед бохабар шудем. акнун биёд рӯ меорем ба таҳсили шумо. таҳсил чӣ гуна аст? таҳсил дар муассиса хеле хуб аст. ман дар бисёри дарсҳо фаъолона иштирок мекунам ва дар олимпиадае ки аз фани химия баргузор гардида буд сазовори ҷои дуюм гаштам дар даври ноҳиявӣ ва ман аз ин рӯ афтода нестам ва боз мехоҳам ки саводи худро хубтар кунам ва дар оянда низ дар чунин озмунҳо иштирок карда ин дафъа сазовори ҷои аввал гардам. беҳтарин. яъне пас аз таҳсил боз мехоҳед дар куҷо таҳсил кунед? яъне кадом касбро аз худ кунед? ман мехоҳам дар оянда баъди хатми муассиса дар донишгоҳи миллӣ, яъне дар донишгоҳи миллӣ дохил шавед? бале. аз ҳамин хотир бошад ки шумо дар фанҳои яъне химия гуфтед, дар ин озмунҳо шумо низ иштирок мекунед, дуруст? бале, ман бисёртар мехоҳам ки аз фани химия хубтар чизҳоро фаҳмам ва аз фани биология низ мехоҳам бисёртар таҳқиқ кунам. яъне ин ду фане ҳаст ки шумо дар мактаб фаъолона онҳоро меомӯзед? бале. дар оила ба ғайр аз шумо боз ҳаст нафаре ки ба ҳамин намуди варзиш машғул бошад? танҳо як апа дорам ки ӯ дар донишгоҳи забонҳо таҳсил мекунад ва ӯ фақат ба хондани дарсҳо машғул аст. бо сазовор шудани ин гуна медалу мукофотҳо шумо боз аз ӯҳдаи ан ҳамон рӯбичуни хона баромада метавонед? бале. яъне ба шумо модар намегӯянд ки масалан фалон корро кардан дар кор ё ки фалон хӯрокро пухтан дар кор, омода кардан дар кор, аз ӯҳдаи ҳамин пухтупазам баромада метавонед? бале, ман дар хона бисёр хӯрокҳо мепазам, ба рӯбичини хона машғул мешавам. чӣ қадаре ки ба варзиш машғул мешавам, ҳамон қадар ба рӯбичини хона ба тайёр кардани хӯрокҳо машғул мешавам. тамошобинони азиз, идомаи барномаи хушнамо аст ва бори дигар шуморо ёдорас мекунем ки меҳмони мо ҳастанд чемпиони чанд каратаи Тоҷикистон аз намуди варзиши унифайти ғайрикасбӣ
مقدس الهامجان. مقدس در این قسمتی برنامه باشد ما به شما باز یک بازی دیگر پیشنهاد میکنیم و این بازی نیز ذهنی است. فکر میکنم از اون شما به خوبی برآمده میتوانید. این قطعی که شما میبینید داخل اون حرفای هستند که نام 3 دولت است. شما از این قطعه حرفا رو گرفتن نام 3 دولت رو میابید. پس اون با ما و با بینندگان میگوید که مسابقه هایی که در این دولت ها برگزار شدن اشتراک کردید یا نه. اگر فهمو باشد مرحمت آغاز کنید. خب تشکری زیاد. مقدس میبینیم که شما نام اون 3 دولتی که ما پیشنهاد کردیم شما الکی آنها رو یافتید. اکنون بگویید که در این دولت ها شما مسابقه در یگان مسابقه اشتراک کردید یا نه؟ بله من در قزاقستان نیز اشتراک کردم، در ترکیه و ازبکستان نیز اشتراک کردم. یکی از مسابقه های خوشم این در دولت ازبکستان بود که با همراهی معلمه مطلوبه خیلی خوش گذشت و ما در آنجا نیز شما غالب آمدید؟ بله 3 بار جای دوم گشتم. بهتر. چند 3 رقیب را شکست دادید؟ بله. خب مقدس تشکری زیاد. میبینیم که شما هم بازی پیشنهاد نامه ما را اجرا کردید و باز گفتید که در کدام دولت شما اشتراک کردید یا نه در مسابقات. اکنون تمنیات شما بهر جوانان و نورسان و همون ورزشگرانی که این لحظه ما و شما را تماشا دارند مرحمت گفتنی هم که آنها نیز به ورزش مشغول شوند و پرچم برداری ملت خود شوند و نه تنها پرچم برداری وطن ملت خود. ورزش این برای سلامتی انسان نیز خیلی فایده کلان دارد و من میخواهم که همه به ورزش مشغول شوند. تشکری زیاد. ما نیز خواهان آنیم که شما تحصیل خود را خوب ادامه بدهید و طوری که شما آرزو دارید نقشه دارید در آینده نیز یک طبیب خوب شوید و این چنین قهرمانی باز چندین کاراته تاجیکستان و جهان. از همه مهم خواهان آنیم که شما همیشه موفق باشید و سالم و بردم باشید. تشکر زیاد. بینندگان گرامی قدر این بود برنامه نوبتی خوشنما که منظور شما گردانیدیم. اگر شما نیز هنر دارید مهارت دارید و در کسبیت خود موفق گشتید می توانید در برنامه خوشنما اشتراک کنید. تا برنامه دیگر تنسیت و سربلند باشید. خیر.